Аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. Салому дуруди саршор аз меҳру муҳаббат нисоратон бод, тамошобинони азизи барномаи Меҳрнома дар телевизиони Симо. Имрӯз мо, кормандони телевизиони Симо, ҷамъ омадем ва ба муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 44 деҳаи Равот ташриф овардем. Бо ҳамроҳии директори муассиса Исломов Ҷамшед ва хонандагони фаъоли муассиса барномаи дилнишинеро ба шумо пешниҳод намоем. Ногуфта намонад, ки дар муассисаи мазкур ҳафтаи фаннӣ доир ба физика гузашта истодааст. Биёед, дӯстон, худ шоҳиди ин лаҳзаҳои зебо ва қироати шеъри хурдтаракон мегардем. Марҳамат. Ман Насимзода Фарангиз. Мама дорогая, я тебя люблю. Все цветы весенние я тебе дарю. Солнце, улыбайся, глядя высоты. Как же это здорово, у меня есть ты. Модар, модар, модарҷон, меҳри модарҷон дар ҷон. Ҳар ҷо модарҷон бошад, сад мушкил осон бошад. Мавлонзода Зеҳро. Модарҷонам, модарам, хеле дӯстат медорам. Бароям ту ягона файзи ин дару хона. Саҳар хези, модарам, боғча бари додарам. Ҳавлӣ равӣ шитобон, ош мепазӣ товтавон. Тозон равӣ ба бозор, бардори бори бисёр. Бовар бикун, модарҷон, аз ҳама худат чаққон. Аз дадаям худат зар, аз акоям худат зар. Ҳамеша бошӣ ҷавон, пир нашав, модарҷон. Биё бесам аз рӯят, биё бесам аз мӯят, лек аз ҷоям наҷунбон, худат рафта биёр нон. Мавлонзода Ҳасан. Нурат ҳалол боду, эй пешвои миллат. Зондам сарвари ту миллат надид иллат. Хоби шавад паронда, хизмат ба халқ кардӣ. Пайбу ҳайранг инсон, бас беназир мардӣ. Аз ҷанг дур гаштем бо азму бо талошат. Шабро шикаст додӣ бо ақли нур бошад. Чун ту чеҳрахандон имрӯз Тоҷикистон. Мо фахр бо ту дорем, пайгири оли сомон. Ман Мавлонзода Рухсора. Ман бимирам аз бароят, эй ватан, мекунам ҷонам фидоят, эй ватан. Санги хороят бароям гавҳар аст, ман бигирям аз бароят, эй ватан. Кӯҳҳои сарбаландат лолазор, обҳоят ҳамчу қалбат беғубор. Мардумонат софдилу хоксор, чор фаслат менамояд чун баҳор. Эй ватанҷонам, ватанҷонам, ватан, ҳар хасу хорат маро бахшад чаман. Булбулонат ҳар тараф чаҳчаҳ кунон, фахр месозад зи ту дорад ватан. Салом, эй кӯҳсори Тоҷикистон, диёри пурсафою хубрӯён. Ғазалхон омадан монанди булбул, қадпарзанон бар дидани гул. Баландӣ он қадар дар қадду қомат, ки ҳар то боми дунё гашта номад. Сарат аз барф гарчанде сафед аст, дилат аммо ҷавону пурумед аст. Ҳамеша сабзу хуррам домани ту, тароватбахш боғу гулшани ту. Даруни синаат чун панҷи пурҷӯш, танатро лолаҳо бинмуда гулпӯш. Ман Ализода Моҳпайкар. Модарҷонам, модарам, хеле дӯстат медорам. Бароям ту ягона файзи ин дару хона. Саҳар хези, модарам, боғча бари додарам. Ҳавлӣ равӣ шитобон, ош мепазӣ давдавон. Тозон равӣ ба бозор, бардори бори бисёр. Бовар бикун, модарҷон, аз ҳама худат чаққон. Аз додоям худат зӯр, аз акоям худат зӯр. Ҳамеша бошӣ ҷавон, пир нашав, модарҷон. Биё бесам аз рӯят, биё бесам аз мӯят, лек аз ҷоям наҷунбон, худат рафта биёр нон. Ман Бобоҷонзода Шодона. Ах, какой хороший, добрый Дед Мороз, елку нам на праздник из лесу принес. Огоньки сверкают, красный, голубой, хорошо нам, елка, весело с тобой. Мы убрали елку, праздничный наряд, звездочки на елке весело горят. Елочка сверкает золотым дождем. Дед Мороз, скорее приходи, мы ждем. Ман Ислозода Рӯзбек. Ватан ба ман модар аст, ба ҷонам баробар аст. Меҳри ватан ҳамеша чу дил маро дар бар аст. Ман Раҳимзода Паймона. Як тӯда ору берун з қишлоқ хона гирифта дар янтоқ. Ин орвони бобои Маҳваш то ҳол мекофт орвонаш. Бояд харамро тез тавонам ин хабари хуш барасонам. Боз барад орвонашро, асал диҳад ҳарис бар ман. Аҳадзода Мумтоз. Ман калон мешавам, қаҳрамон мешавам, бар диёри худам посбон мешавам. Ҷисми ман, ҷони ман, Тоҷикистони ман, гул барин дар чаман бишкуфад бахти ман. Доимо дар дилат маҳкам аст ин сухан: ҷисми ман, ҷони ман, Тоҷикистони ман. Ман Меҳрганиён Шириншоҳ. Утро доброе, у нас добрый день и добрый час, добрый вечер, наш доброт. Было доброе вчера. И откуда, спросишь ты, в доме столько доброты, что от этой доброты проживают все цветы? Я тебе отвечу прямо: это мама, мама, мама. Ман Бобозода. Ман бимирам аз бароят, эй ватан, мекунам ҷонам фидоят, эй ватан. Санги хороят бароям гавҳар аст, ман бигирям аз бароят, эй ватан. Кӯҳҳои сарбаландат лолазор, обҳоят ҳамчу қалбат беғубор, мардумона софдилу хоксор, чор фаслат менамояд чун баҳор. Эй ватан, ҷонам ватан, ҷонам ватан, ҳар хасу хорат маро бахшад чаман. Булбулонат ҳар тараф чаҳчаҳ кунон, фарқ месозад зи ту дорад ватан. Ман Ҷалолиён Муҳаммад. Маҳбуби ҳавлии мо хурдака Гулнораҷон ба ҳама хурду калон маъқул асту меҳрубон. Вай ҳурматро медонад, вай раҳматро медонад, гуноҳ кунад, бубахшад, марҳаматро медонад. Ман Юнусиён Гулшан. Ҳар бор очаам мекунад хамир, аз неги хамир мепазад фатир. Бар фатир агар мазза андозад, як ҷаҳон ба вай мазза андозад. Он дам намоям шикамам расад, то расад хамир танҳо бо фатир. Ман Таимбойзода Дониш. Ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. Ҳеҷ талхӣ нест дар дил талхтар аз фироқи дӯстони пурҳунар. Ватан ба ман модар аст, ба ҷонам баробар аст. Меҳри ватан ҳамеша чу дил маро дар бар аст. Ман Юнусиён Тобон. Ватан сар мешавад аз гаҳвора, зи шири поку аз пистони модар. Ватан сар мешавад аз он тавора, ки онро сохта дастони модар. Ватан беҳбудию беҳрӯзии мост, ватан хушномию фирӯзии мост. Ватан сар мешавад зогарди деҳқон, зи майдонҳои хирманбодгарҳо. Ватан сар мешавад аз бурдаи нон, ки мо хӯрдем аз хони падарҳо. Ватан дилҷамъию озодии мост, ватан хушбахтию ободии мост. Ватан сар мешавад зон остоне, ки бар дунё равшан по ниҳодем. Ватан сар мешавад зон пардабоме, ки парвозӣ шудему пар кушодем. Ватан имрӯзи мо, ояндаи мо, паноҳи мурдаи мо, зиндаи мо. Ман Ҳусейнбоева Мужда, хонандаи синфи як мебошам. Ватани ман, ҷони ман, нури дучашмони ман, оғоши дилрабоям, роҳати равони ман, обаки шӯхи ҷӯям, қуввату дармони ман. Бо ту кунам ифтихор, эй ватанам, ватанҷон, бо ту манам бахтиёр, эй ватанам, ватанҷон. Ман Ҳусейнова Лолабону, хонандаи синфи як мебошам. Гӯям маро чу зор модар, пистон ба даҳон гирифта омехт. Шабҳо бари гаҳвораи ман бедор нишасту хуфтан омехт. Як ҳарфу ду ҳарф бар забонам алфоз ниҳоду хуфтан омехт. Дастам бигирифту по ба по бурд, то шеваи рост рафтан омехт. Пас ҳастии ман зи ҳастии ӯст, то ҳастаму ҳаст дорамаш дӯст. Ман Разоқова Зайнаб мебошам. Маро саҳар ки хезонд, модарам кисаи оби ҷехонд, модарам ки куртаам бипешонд, модарам ки гул ба дасти ман дод, модарам ки чойи гарм нӯшонд, модарам ки мактабам фиристод, модарам маро ки гуфт қобил, модарам кист ба ман ҷону дил, модарам. Ман Ҳамидова Марьям ҳастам, хонандаи синфи яки Б. Бо номи ту ин калон модар, бар шири ту эҳтиром модар, ҳар соату субҳу шом модар, аз ҷону дилам салом модар. Ту ранҷ кашида рӯзу шабҳо, бӯсида маро зи лӯи лабҳо, бо меҳри бузургу бо талабҳо, хӯрди ғами ман мудом модар. Модар бимирам аз бароят, бо он рӯи бо нури хоки поят, бигуфти аллаву карди калонам, бимирам бар садои аллаҳоят. Мусофир гаштаму аз ту ҷудоям, равам наздат бибӯсам хоки поят. Ман Аҳадова Ҳусноро, хонандаи синфи яки Аи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 44 деҳаи Равод мебошам. Чу хуршеди саҳар буд модари ман, шаби моро қамар буд модари ман. Ба роҳи рафтаи фарзанди дураш ду чашми пушти дар буд модари ман. Ниёзи дида пинҳонаш намемонд, зирозам бохабар буд модари ман. Самои беканори зиндагиро паруболи падар буд модари ман. Ба ҳавлию дару девори обод дарахти босамар буд модари ман. Ман Зокирова Марворид, хонандаи синфи дуи Аи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 44 деҳаи Равод мебошам. Аҷаб бой асту зебо кӯҳсорат, пур аз дур кӯҳсори обшорат. Табиат ҳарчи хоҳӣ тӯҳфа кардааст, ба ҳар як ганҷ конам Тоҷикистон. Шави сарсабзу хуррам дар баҳорон, мисоли боғу бӯстон баъди борон. Ба зинат тирамоҳат ҳам баҳор аст, баҳори бехазонам Тоҷикистон. Ту озод ҳастию ман зинда бо ту, азизи мисли ҷонам Тоҷикистон. Ман Исроилова Бахмалой, хонандаи синфи дуи А. Ташаккур бар ту бодо устодам, ман аз ғамхорият бисёр шодам. Туро як умр хоҳам кард таъзим, ки бар ман додаӣ бо сидқ таълим. Зи ту омӯхтам дарси шуҷоат, зи ту омӯхтам азму рафоқат, зи ту омӯхтам ман росткорӣ. Ба номи ту бувад ин меҳрнома, кунад умри ту чун дарё идома. Зоирзода Сония, хонандаи синфи се. Сар ба сар, тан ба тан, мо тавонем ватан дасти худро диҳем. Ман ба ту, ту ба ман, мо ба пиндори нек, ҳарфу гуфтори нек, бо ватан парварам кору рафтори нек. Тоҷикистон бизеҳ, ҷону ҷонон бизеҳ, мо ба паси туем шоду хандон бизеҳ. Саф ба саф, тан ба тан, мо тавонем ватан дасти худро гирем. Ман ба ту, ту ба ман. Ман Шодзода Нисора, хонандаи синфи як. Ватан эй гулшани доим баҳорам, туи авҷу барорам ифтихорам. Ту бар ман модари ғамхору мушпил, дар оғӯшат ҳамеша бахтиёрам. Ба ҳифзат ҷон далер асло надорам, ватанҷони азизу меҳрубонам. Исломов Анас, хонандаи синфи 5. Азизу меҳрубонам кист модар, фурӯғи дидагонам кист модар, забони модарӣ омӯхт бар ман, ҳамеша дар забонам кист модар. Сафои рӯи олам офтоб аст, сафои хонадонам кист модар. Манро беҳтар зи ҷон донист, умре гиромитар зи ҷонам кист модар. Ман Юнуси Ромиш, синфи 5. Бо падар бошад сафо дар хонадон, бепадар зистан бувад бори гарон. Бо падар савҳу сахо афзун шавад, бепадар оре ҷигарҳо хун шавад. Бо падар танҳоӣ мо зам мешавад, бепадар ин ҷамъи мо кам мешавад. То падар шоду саломат зинда аст, шаҳсутуни зиндагӣ поянда аст. Ман Аъдо Аншервон, хонандаи синфи 4. Насли ҷавонро пешво бо ин паёмаш шод кард, дар марз марзи қалбашон гулбоғҳо бунёд кард. Мо бо паёми пешво якҷо ҳама тан додем, аз ҳақ наметобем рӯ, мо миллати озодаем. Ман Халилова Ҳанифа, хонандаи синфи 4 Б. Нонат ҳалол бодо, эй пешвои миллат, зондам ки сарвари ту миллат надид иллат. Хоби шабат парида, хизмат ба халқ кардӣ, пай бурд ҳар як инсон, бас беназир мардӣ. Аз ҷанг дур гаштем, бо азму бо талошат, сабрро шикаст додӣ, бо ақли нурпошат. Чун туст чеҳрахандон, имрӯз Тоҷикистон, мо фахр бо ту дорем, пайгири оли сомон. Ман Мерганова Рамзия. Ватан ишқи ту ифтихорам, ватан дар раҳат ҷоннисорам, ватан хоки покат биҳиштам, ватан гулханат лолазорам. Ман Шокирова Амина, хонандаи синфи 4 Б. Салом эй пешво, марди худодод, бикардӣ аз сари нав кишвар обод. Ҳама аҳсан, ҳама хонем таҳсин, ба он фарзона модар ки туро зод. Пайи ҳифзи ватан аз хоб мондӣ, гаҳе аз дида ҷое ашк рондӣ. Ба сад азму талоши заҳмати беш, ватанро бар раҳи ваҳдат расондӣ. Ман Мавлонов Ҳабибулло, хонандаи синфи 4 Б. Ту афсари ҳамватан, бародари сарбаланд, барои ҳифзи сарзамин аз душман ҳамои эмин. Ман аз ту фахр дорам, ба дӯстонам бигӯям, ки шумо ҳастед сипар, бар ватани мо бингар. Ман хонандаи синфи 4 Б, Аҳадов Архимед. Ватан шавад чароғон, Эмомалии Раҳмон, авлоди оли сомон, дар ақлу дар заковат, рашки сарони ҷаҳон. Эмомалии Раҳмон, тоҷи мулки тоҷикон, нақби зебо кушодӣ дар Хатлону Зарафшон. Сафар бикарда баён, ин ҳарф аз дилу ҷон, кишвар шавад чароғон бо дасти пури Раҳмон. Ман Толибов Муҳаммадёр, хонандаи синфи 4 Б мебошам. Чун халқи холиқи мо ҳар сӯзи ҳам ҷудо шуд, беҷо ба зери гардун бар ҷои мо зиҷо шуд. Ҳарфи муҳаббати ту, ҳарфе зи ваҳдати ту, бар ҷумла ҷони хаста монандаи даво шуд. Номи туро нависем, эй қаҳрамони ваҳдат, бо оби ноби тилло дар тоқи қасри миллат. Номус парчамат шуд, бас ёди нанг кардӣ, дар роҳи сулҳи миллат бо ҷанг ҷанг кардӣ. Садҳо гиреҳ кушодӣ, пайваста қалбҳоро бо меҳр сад бағалро холӣ зи санг кардӣ. Номи туро нависем, эй қаҳрамони ваҳдат, бо оби ноби тилло дар тоқи қасри миллат. Ҳар роҳи ту чу роҳи бахти умеди халқ аст, нерӯгаҳат чу барқи чашми умеди халқ аст. Чун марди ваҳдатовар ҳасти саодатовар, ҳар рӯзи неки умрат рӯзи саиди халқ аст. Номи туро нависем, эй қаҳрамони ваҳдат, бо оби ноби тилло дар тоқи қасри миллат. Сад минбари ҳаётат маъвои роҳ бодо, иқболи халқи хешат умри ниёз бодо. Кӯтаҳ агар бигӯем сӯи саодати халқ, дастат дароз бодо, умрат дароз бодо. Номи туро нависем, эй қаҳрамони ваҳдат, Бо оби ноби тилло дар тоқи қасри миллат. Ман Мерганова Рамзия, хонандаи синфи 4 Б. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан аси бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. Ман Маҷидова Сабрина, хонандаи синфи 3. Аё Тоҷикистони озоди ман, умеди дилу хотири шоди ман, чу фарзанди ту ҳозирам бар дифоъ, ба ҳифзи ту ҷонро намоям фидо. Ватан боиси ифтихорам туӣ, ватан мабдаи эътиборам туӣ, ватан тору пуди суҷудам туӣ, ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ. Манам вориси Рустами достон, чу восеи размовари паҳлавон, чу сарбози Темурмалики замон, наёбад зи ман душмани ту амон, наёбад зи ман душмани ту амон. Зи кӯҳсору водӣ ҳама тоҷикем, ҳама яктану ҷон ба ту содиқем, ҳама яктану ҷон ба ту содиқем. Ман Исломова Шикеба, хонандаи синфи 3. Я узнал, что у меня есть огромная семья, и тропинка, и лесок, в поле каждый колосок, речка голубое, это все мое родное, это родина моя, всех люблю на свете я. Ман Мавлонова Нозанин, хонандаи синфи 3. Ватан модар ба мо ту меҳрубонӣ, муқаддас мӯътабар ширин зи ҷонӣ, зи ту беҳтар ба ин олам ватан нест. Туи рахшон, ту хуршеди ҷаҳонӣ, ту ҳасти ифтихори халқи олам, туи ту такягоҳи бахти одам, шараф бигирифта дар оғӯши ту ҷой, туро фатҳу зафар гардида ҳамдам. Ман Юнусов Шево, хонандаи синфи 3. Ба меҳнат ватанро ризо мекунем, ҳунарҳои шӯҳратфизо мекунем. Чу модар азиз асту бахтофарин, ҳама хидматашро адо мекунем. Зи фармони ӯ сар мапечем ҳеҷ, барояш дилу ҷон фидо мекунем. Ҳама зӯру бозу ба ӯ медиҳем, ки сар то сараш пурсафо мекунем. Ба мо бас бувад арҷманду азиз, зи иқбол қатраш расо мекунем. Зи меҳраш биёбад сухан обу тоб, нисораш дури бебаҳо мекунем. Барои муродаш қадам мениҳем, ба фирӯзияш ҷон фидо мекунем. Ман Исмоилова Азиза, хонандаи синфи 3. Дар мағзи ҷону тан, андар вуҷуди ман, чун рӯди мавҷзан меҷӯшад ин сухан. Ватан, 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 хоку ҳавои ту, обу самои ту, сидқу сафои ту, ҷон бахшадан бар тан. Ватан, ватан, ватан. Ман Зокиров Бахтиёр, хонандаи синфи 3. Эй ҷони ҷони ман, ҷонам фидои ту, эй ишқ, эй ватан, ҷонам фидои ту, эй реши решагӣ, сӯзи ҳамешагӣ, эй меҳри бесухан, ҷонам фидои ту. Тӯфони хуни ман, туғайёни хуни ман, ҳам зеби зистан, ҷонам фидои ту. Буду набуди ман, эй ишқ, эй ватан, дар ҷанги тан ба тан, ҷонам фидои ту. Хокам кунӣ агар, покам кунӣ дигар, бегӯру бекафан, ҷонам фидои ту. Ман Охирзода Собит, хонандаи синфи 3. Аё Тоҷикистони озоди ман, умеди дилу хотири шоди ман, чу фарзанди ту ҳозирам бар дифоъ, ба ҳифзи ту ҷонро намоям фидо. Ватан боиси ифтихорам туӣ, ватан мабдаи эътиборам туӣ, ватан Тору пуди вуҷудам туӣ, Ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ. Манам вориси Рустами достон, чу восеи размовари паҳлавон, чу сарбози Темурмалики замон, наёбад зи ман душмани ту амон. Ватан боиси ифтихорам туӣ, Ватан мабдаи эътиборам туӣ, Ватан тору пуди вуҷудам туӣ, Ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ. Ман Тоимбойзода Лоиқ, хонандаи синфи се. Ин замину ин чаман, ин ҳаёту ин ватан бошад ба ҷон баробар мероси халқи ман. Аз бобову аз падар омад ба мо ин кишвар, кишвар ба мо азиз аст монанди рӯҳи модар. Ҳар кас ки дорад номус, кишварашро дорад ва кишвар пайванде монанди нохуну пӯст. Ман хонандаи синфи 4, Юнусов Шомил. Ин шаби тӯшаи боронӣ кулбаи модарам ба ёд омад. Боми ӯ мечакад зи боронҳо, дар дилам оламе ба дод омад. Дар чунин кулбаи фақирона бо дили рост модарам дорост. Кӯдаконаш ба ҳар куҷо рафтанд, модар дар кунҷи хонае танҳост. Шояд ӯ бо умеди афви гуноҳ Рамазон асту рӯза медорад. Вақти ифтор чакчаки шибдор ҳеҷ бар гӯши ӯ наефорад. Ман Тӯраева Гулчеҳра, хонандаи синфи 5. Ман бимирам аз барояд, эй ватан, мекунам ҷонро фидояд, эй ватан. Санги хорояд бароям гавҳар аст, ман бимирам аз барояд, эй ватан. Кӯҳсори сарбаландад лолазор, обҳоят ҳамчу қалбат беғубор, мардумонат софдилу хоксор, чор фаслат менамояд чун баҳор. Эй ватанҷонам, ватанҷонам, ватан, ҳар хасу хорат маро бошад чаман. Булбулонат ҳар тараф чаҳчаҳ кунанд, фахр месозад зи ту дорам ватан. Ман Маҷидова Осинот, хонандаи синфи 5 мебошам. Эй падар, дар таҳаммул чун заминӣ, эй падар, кавкаби чархи баринӣ, эй падар. Ҳалқаем андар барад бо хушдилӣ, ҳалқаи моро нигинӣ, эй падар. Бо ризоят гашта ҳақ аз мо ризо, ҳақ талоширо аминӣ, эй падар. Марзи андарзи ту бошад бекарон, кардамо хӯшачинӣ, эй падар. Қуллаи парвози мо оғӯши туст, гарди озоре набинӣ, эй падар. Ман Облоқулзода Шукрона, хонандаи синфи 3. Хоки ватанам сурмаи чашмони ман аст, рӯи ватанам оинаи рахшони ман аст, нури ватанам офтоби тобони ман аст, меҳри ватанам дар дили ҷӯшони ман аст. Манро ватанам тарбия бисёр намуд, фарзанди ба худ неку вафодор намуд. Дарвозаи иқбол бароям бикушод, пас хизмати ӯ хитоби виҷдони ман аст. Ман хонандаи синфи 1, Бобоя Фарида. Гӯянд маро чун зор модар, пистон ба даҳон гирифта номӯхт. Шабҳо бари гавҳораи ман бедор нишасту хуфта номӯхт. Як ҳарфу ду ҳарф бар забонам алфоз ниҳоду гуфта номӯхт. Дастам бигирифту по ба по бурд, то шеваиро рафта номӯхт. Пас ҳастии ман зи ҳастии ӯст, то ҳастаму ҳаст дорамаш дӯст. Бобоева Фазила, хонандаи синфи 1. Маро саҳар ки хезом модарам, ки сӯи оби ҷехон модарам, ки куртаам бипешон модарам, ки чойгар нӯшон модарам, ки гул ба дасти ман дод модарам, ки мактабам фиристод модарам, маро ки гуфт қобил модарам, кист ба ман ҷону дил модарам. Ман Раҳматова Арбуғон, хонандаи синфи 1. Чӣ маҳбубӣ, чӣ ҷонони падарҷон, гули ишқи дили ҷони падарҷон. Ба чашми ман зи ҳар чизе ки гӯӣ, чӣ хуб аст ин беҳ аз они падарҷон. Ватан ба ман модар аст, ба ҷонам баробар аст. Меҳри ватан ҳамеша чу дил маро дар бар аст. Ман Бобоҷонов Ёқубҷон, хонандаи синфи як. Ватани ман, ҷони ман, нури ду чашмони ман, оғаши дил рабоят, роҳати равони ман, обаки шехи ҷоят, қуввату дармони ман, саҳнои дилкушоят, боғу гулистони ман. Бо ту манам бахтиёр, эй ватанам, ватанҷон. Бо ту манам бахтиёр, эй ватанам, ватанҷон. Ман хонандаи синфи панҷ Зокирова Лилия. Шеъре ба номи некат омӯзгор дорам. Дар анҷуман ба дастат чун тӯҳфае супорам. Баҳри сипоси хотир дастат ҳаме фишорам. Миннатпазирам аз ту доим ба рӯзгорам. Зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим. Дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. Ҳарфе дуруст хонам аз шавқ метапидӣ. Нохуш ки менавиштам аз шавқ медамидӣ. То сарбаланд бошам бисёр сар хамидӣ. Бори гарони меҳан бар дӯши худ кашидӣ. Зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим. Дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. Ман хонандаи синфи дуи А Зокиров Шириншоҳ. Зан агар оташ намешуд, хом мемондем мо. Норасида бодае дар ҷон мемондем мо. Зан агар моро намебахшид умри бардавом, бетахаллус, бенасаб, беном мемондем мо. Бо модари хеш меҳрубон бош, омодаи хизматаш ба ҷон бош. Бо чашми адаб нигар падарро, аз гуфтаи ӯ мапеч сарро. Ман Мирзозода Юсуф, хонандаи синфи ду ҳастам. Ту афзари ҳамватан, бародари сарбаланд, аз дифои сарзамин аз душман намони эмин. Ман аз ту фарқ намоям, ба дӯстон мегӯям, ки шумо аҳзи сипар бар ватани мо бингар. Имрӯз рӯзи артиша, ҷашни дар эълон низ, чун онҳо бошанд бардан, ҳеҷ набинанд дарду ғам. Ман хонандаи синфи ду Зокиров Ихтиёр. Ҳар куҷо буда набуда, ман ҳамон фарзанди деҳқони туям. Дар хаёли реги кӯҳсори ту ман ғам мехӯрам. Аз барои сабзаи хори ту ман ғам мехӯрам. Аз гулӯям нагузарад нони ту, беғамҳои ту, беғами ту ман нанӯшам об аз дарёи ту. Ман Каримов Фарзин, синфи ду. Вақте калон мешавам, ба аскарӣ меравам. Мепӯшам бар сари худ каллапӯши хушнамуд. Аз они акам барин ситорачааш зарин, камзӯрчаи пагомдор, тугмачаҳояш қатор. Зипас тасма мебандам, ин хел мемонам қадам. Яку дую сею чор, аскарӣ таппа тайёр. Кай ман калон мешавам, кай аскарӣ меравам. Ман Насимова Малика, хонандаи синфи ду. Ватан ба ман модар аст, ба ҷонам баробар аст. Меҳри ватан ҳамеша чи дил маро дар бар аст. Ман Момоева Маҳина, хонандаи синфи ду. Мӯи улунон, мӯи хӯҳудон, мӯи ширӯён, нолани наслон, шахширу маҳин, шолоу маин, монанди замин, неъмат офарин, диҳад ёрӣ дар бахтаорӣ, дар шоводорӣ, дар боғдорӣ. Набошад анҳо агар дар дунё будем мо гӯё бедасту бепо. Ман Мерганова Соноз, хонандаи синфи шаши Б. Паёми пешво. Насли ҷавонро пешво бо ин паёмаш шод кард. Дар мағз мағзи қалбашон гулбоғҳо бунёд кард. Мо бо паёми пешво якҷо ҳама тан додаем. Аз ҳақ наметобем рӯ, мо миллати озодаем. Мо навҷавонон пайрават, эй пешвои тоҷикон, бишнохт аз рафтори ту ин Тоҷикистонро ҷаҳон. Дар дидаҳо бигирифт ҷой нав нав ба сад заҳмат ватан, чун шери нобеҷод гашт бедарду беиллат ватан. Мо бо паёми пешво якҷо ҳама тан додаем, аз ҳақ наметобем рӯ, мо миллати озодаем. Мо навҷавонон пайрават, эй пешвои тоҷикон, бишнохт аз рафтори ту ин Тоҷикистонро ҷаҳон. Мо бо паёми пешво якҷо ҳама тан додаем, аз ҳақ наметобем рӯ, мо миллати озодаем. Ман Зокирова Гулрухсор, хонандаи синфи 6Б мебошам. Эй ватан, эй ошиёни шоҳину шаҳбозҳо, боли манро бо уқобон қудрати парвоз деҳ. Нимараҳ ҳаргиз набошад нуқтаи парвозҳо, нимараҳ гар мондаам якдам маро овоз деҳ. Эй ватан, эй чашмаи илҳому ҳастию вуҷуд, ҳар кафи хоки ту шеъру қатраи обад суруд. Бо лавшонии мурғон дар фазои кабкабуд, мебаранд онро чу машъал доимо болои сар. Ман Раҳматова Аҳмадшоҳ, хонандаи синфи 3. Амну амонӣ то ҷовидонӣ бар мо расонад дар зиндагонӣ. Артиши миллӣ, артиши миллӣ, артиши чашни девори миллат, боиси аҳмӣ девори миллат, артиши миллӣ, артиши миллӣ. Исломов Наҷот, хонандаи синфи 3. Ватан сар мешавад аз гаҳвора, зи шири поку аз пистони модар. Ватан сар мешавад аз он тавора, ки онро сохтааст дастони модар. Ватан беҳбудии беҳрӯзии мост, ватан дилҷамъии фирӯзии мост. Ман Шодие Меҳроб, хонандаи синфи 1А мебошам. Васфи ту ватан модар аз шавқ ҳама хонем, аз дидаи дил беҳтар имрӯз туро донем. Зебо ватани мои, гулбоғ дилорои, пурзӯр тавонои, машҳур ба дунёӣ. Ман Мирзоев Самир, хонандаи синфи 1 мебошам. Эй ватанам ҷони ман, хор ту бесон ман, бе ту ҷон набор қатраи борон ман. Эй ватанам ҷон ман, сӯпи фирӯзон ман, ҳар дар девор ту қаср саробон ман. Эй ватанам ҷон ман, даргаҳи эҳсон ман, месипосад бузун дар намаку нон ман. Эй ватанам ҷон ман, тоҷи дарахшон ман, зинда ба номи ту давлату самон. Ман Юсупова Моҳрухсор, хонандаи синфи 5 мебошам. Гулшани пурнеъмати даврони ман, манбаи илҳоми бепоёни ман, қувва дар дил, нур дар чашмони ман, ҳам ба ҳар як дарди ман дармони ман. Ин диёри Тоҷикистони ман аст, модари дилбанду ҷонони ман аст. Дар канораш нозу ҷавлон мекунам, хизматашро аз дилу ҷон мекунам, сурмахокашро ба чашмон мекунам, ҷонфидои Тоҷикистон мекунам. Тоҷикистон нури чашмони ман аст, ҳастии ман, фахри ман, шони ман аст. Ман Бобокалонова Сарвиноз, хонандаи синфи 6 мебошам. Тоҷикистони азизам, дилу ҷонам, ватанам, шарафи ҳастии ман, ному нишонам, ватанам. Набувад беҳзи забони ту забоне ба ҷаҳон, набувад беҳзи ту ҳарфе ба забонам, ватанам. Гарчи фаслест ҷавонӣ гузарон мисли баҳор, ба канори ту ҳама умр ҷавонам, ватанам. Зарраи хоки туам ё ки пари коҳи туам, ба лаби марзи ту чун кӯҳи гаронам, ватанам. То ки ҳастам ба ҷаҳон зинда ба паймони туам, нафасам, набзи дилам, рӯҳу равонам, ватанам. Ман Ҳусейнова Маҳҷабин, хонандаи синфи 4А мебошам. Мо тоҷикон як оламем, Ҷамъу парешон бо ҳамем дар ин диёри файзбор, аз файзи меҳраш хуррамем. Эй Тоҷикистон, ҷони мо, эй марзи пурэҳсони мо, ту хонаи умеди дил, ҳам қиблаи имони мо. Мо бо садоқат зиндаем, мо бо муҳаббат зиндаем, ишқи ватан дар синаҳо, мо бо садоқат зиндаем. Эй Тоҷикистон, ҷони мо, эй марзи пурэҳсони мо, ту хонаи умеди дил, ҳам қиблаи имони мо. Ман Раҳимова Боғигул, хонандаи синфи чори А. Модарам мегуфт доим вақти хоб: хоб кун албатта бо паҳлӯи рост, он ҳама коре ки ният мекунӣ, сар бикун бо қувваю бозуи рост. Нонро доим ба дасти рост гир, пӯш аввал остини ростро, гарбубанди аҳд дасти рост нест, дасти чап не хайр дорад, не барор. Хурд будам, бехабар будам ҳанӯз, фарқ байни дасти чап ё рост чист? Хоб буданд, сер буданд муддао, муддао дар дасти чап ё рост нест. Баъд фаҳмидам муроди модарам, зин насиҳатҳош дигар будааст. Бо чунин панду насиҳатҳо ба ман ростиро тарбият бинмудааст. Ман Юнуси Рӯё, хонандаи синфи чор. Маҳбуби ҳама халқи ҷаҳон шуд ватани мо, умеди ҳама беватанон шуд ватани мо. Чун сар нафарозему тафохур нанамоем, шаъну шарафи одамиён шуд ватани мо. Садсола кас инҷо накунад шиква зи пирӣ, бо умри кӯҳан тоза ҷавон шуд ватани мо. Хидмат бикунем аз дилу ҷонаш, ки баробар бо нархи дилу қимати ҷон шуд ватани мо. Ман Бобоева Мадина, синфи чори Б. Ватан сар мешавад аз гаҳвора, зи шири поку аз пистони модар. Ватан сар мешавад аз он тавора, ки онро сохта дастони модар. Ватан беҳбудию беҳрӯзии мост, ватан хушномию фирӯзии мост. Ватан сар мешавад зон гарди деҳқон, зи майдонҳои гарми бодгардон. Ман Бобоева Мадина, синфи чори Б. Ватан дар синаам бо ин бузургӣ, ба монанди диле маъво гирифтааст, ки гӯё чун раги хун аз дили ман ба саҳро роҳи нав дарё гирифтааст. Сафи анвоҷ ҳамчун сатри шеърам шавад иншо барои дафтари дил, истода рост гӯё посбоне ба мисли подшоҳи дар дари дил. Даруни синаи ман хуфта гӯё ҳама сарбозҳои ҷонсупурда, агар хуфта онҳо дар дили пок, валекин ёдашон дар дил намуда. Даруни синаи ман бешазорест, даруни синаи ман ними дунёст, даруни синаи ман кӯҳсорест, даруни синаи ман ними дунёст. Ватан дар синаам бо ин бузургӣ, ба монанди диле маъво гирифтааст, ки гӯё чун раги хун аз дили ман ба саҳро роҳи нав дарё гирифтааст. Ман Шокиров Ҷаҳонгир, хонандаи синфи чори А. Тоҷикистони зиҷон ширинтарам, Тоҷикистони ҷавону дилбарам, мисли тифле дӯст медорам туро, аз ту ояд бӯи шири модарам. Дӯст дорам халқи гулдасти туро, чашмаҳову рӯди пуршасти туро. Дӯст дорам кӯҳу даштатро зиҷон, ҳар ғизоли шӯху сармасти туро. Дӯст дорам резасангони туро, боғу роғи пурзи эҳсони туро. Дӯст дорам Ҳар ниҳоли сабзи ту, ҳам Бадахшон, ҳам Зарафшони туро. Бобоев Хуршед, синфи чори А. Ватан сар мешавад аз гаҳвора, зи шири поку аз пистони модар. Ватан сар мешавад аз он тавора, ки онро сохта дастони модар. Ватан беҳбудию беҳрӯзии мост, ватан хушномию фирӯзии мост. Ватан сар мешавад зогарди деҳқон, ки майдоҳои хирад бодгардон. Ман хонандаи синфи чори А Тӯраев Усмонҷон. Баҳор омад, зи умрам боз як соли дигар бигзашт. Тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. Вай ба мисли гӯшту нохун ҳамеша бо ватан будам, агарчи нисфи умрам, умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. Ватан дар ҳар куҷо омад ба сар форам ҳавои ту, ман аз он сӯи уқёнус бишнидам садои ту. Агарчи дар миён тӯфону мавҷи баҳрҳо буданд, вале омад ба гӯши ман садои рӯдҳои ту. Нишастам дар замини ту, паридам дар ҳавои ту, ба оҳанги сурудат ман, ба оҳанги дурудат ман. Агарчи борҳо афтодам аз ёру диёрам дур, ба сайёҳӣ маро карданд гарчи дӯстон машҳур, вале ман дар ҳама ҷо, дар ҳама кунҷу канори даҳр, ҳамеша бо ватан будам, ҳамеша бо ватан масрур. Ман Ҳамроқулова Санавбар, хонандаи синфи се. Салом эй кӯҳсори Тоҷикистон, диёри пурсафои хубрӯён. Ғазалхон омадам монанди булбул, ба боғат парзанон бар дидани гул. Баланди он қадар аз қадду қомат, ки ҳатто боми дунё гашта номад. Сарат аз барф гарчанде сафед аст, дилат аммо ҷавону пурумед аст. Ҳамеша сабзу хуррам домани ту, тароватбахш боғу гулшани ту. Даруни синаат чун панҷи пурҷӯш, танатро лолаҳо бинмуда гулпӯш. Ман Раҳимова Манижа мебошам, хонандаи синфи ду. Қиматтар аз ватан нест чизе барои олам, роҳат ба ҷону тан нест берӯи он ягон дам. Бар хоки ганҷрезаш озод погузорем, бар домани азизаш авҷу барор дорем. Маҳсулу сарвати мост, маҳсулу сарвати он, иқболу шӯҳрати мост, иқболу шӯҳрати он. Аз мулки ӯ ба дунё мо ифтихор дорем, дар паҳнааш саропо боғу баҳор дорем. Ман Толибова Нурафзо, хонандаи синфи ду. Модарам мегуфт доим вақти хоб, хоб кун албатта бо паҳрӯи рост. Он ҳама коре ки ниҳат мекунӣ, сар бикун бо қувваи бозуи рост. Нонро доим ба дасти рост гир, пӯш аввал остини ростро. Гар бубандӣ аҳд дасти рост чист, дасти чап не хайр дорад не бақо. Хурд будам, бехабар будам ҳанӯз, фарқи байни дасти чап ё рост чист? Хоб кардан, сер будан муддао, муддао дар дасти чап ё рост нест. Баъд фаҳмидам муроди модарам зин насиҳатҳош дигар будааст. Бо чунин панду насиҳатҳо ба ман ростиро тарбият бинмудааст. Ман Солеҳова Сарафроз, хонандаи синфи ду. Эй ватани ҷону ҷон, мулки муқаддас, умеди ту наврасон ту ҳастию ба шодона сӯи мактаб қадам то ки расем ба мактаб аъло мехонем. Ба модари меҳрибон содиқ фарзанде, ба хизмати халқамон камар мебандем. Хизмати мо ба одам худзиндагонӣ, шиори мо ба одам сулҳ амонист. Ман Разоқова Маҳина, хонандаи синфи ду. Модар баҳори умр, гулкун дарахти ман, султони тахти дил, сомони бахти ман. Эй ҷон модарам, Ҷонон модарам, як шохаи гули реҳон модарам. Модар суруди ман, буду набуди ман, эй қиблаи умеди ман, мисли суҷуди ман. Ман Зокирова Майгуна, хонандаи синфи дуи Б. Хоки ватан аз сурмаи чашмони ман аст, рӯи ватанам оинаи рахшони ман аст, нури ватанам офтоби тобони ман аст, меҳри ватанам дар ҷилу ҷӯшони ман аст. Манро ватанам тарбия бисёр намуд, фарзанди ба худ неку вафодор намуд. Даврозаи иқбол бароям бикшод, пас хидмати ӯ хитоби виҷдони ман аст. Ман Мавлонзода Улнабону, хонандаи синфи дуи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44, гирандаи стипендияи президентӣ. Ватан афсонапардозе туро афсона мехонад, ҳақиқат хонаосоре ҳақиқатхона мехонад. Яке дар кӯҳсори шодмонат қаср мебинад, яке кошонаи ғам дар бағал кошона мехонад. Туро дар сарнавишти хеш меболанду меноланд, яке обод месозад, яке вайрона мехонад. Якеро дар ғарибӣ як кафи хоки ту ҷондоруст, яке дар доманат ҳангомаи бегона мехонад. Туро марди раҳе манзил ба манзил мекунад бунёд, ҳавас паймонае як гардиши паймона мехонад. Ҳабибе месарояд шоҳбайти шоҳроҳатро, ҳабисе тангчашме ҳасрати гургона мехонад. Маҳалбозе зи кӯрии маҳал садпораат хонад, ҷаҳонсозе зи ҳастӣ гавҳари якдона мехонад. Ту аммо бо ҳама як модар ҳастӣ, як ватан ҳастӣ, ки ҳарчи ояд аз фарзандҳо шукрона мехонад. Ман Раҳимова Шаҳноза, хонандаи синфи нӯҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 ҳастам, гирандаи стипендияи президентӣ ҳастам. Дар миёни кӯҳсорон сахт ҷонам зодаанд, дар раҳи кӯҳсор баҳри имтиҳонам зодаанд, волидайни бенишонам чун нишонам зодаанд, дар диёри камзамине бекаронам зодаанд. Гарчи мегуфтанд аз қисмат бувад фардои ман, гарчи мегуфтанд серӯзӣ бувад дунёи ман, гарчи дар гаҳвора мебастанд дасту пои ман, дар замин баҳри талоши осмонам зодаанд. Бо дуои мӯйсафедони худотарсу баор, бесавод аммо саводомӯзи сад омӯзгор, бо насиҳатҳои кампирҳои нимҷон ҷонисор, баҳри имрӯз баҳри фардои дамонам зодаанд. Ман аз ин сон бесаводон сӯхтан омӯхтам, дар қатори сураи Қуръон сухан омӯхтам, аз китоби зери болинам ватан омӯхтам, дар диёри байти шеъру достонам зодаанд. Дар миёни кӯҳсорон кӯҳсонам зодаанд, дар радифи қуллаҳо ҳам ошёнам зодаанд. Ҳомидов Беша, хонандаи синфи ки А мебошам. Вақти калон мешавам, ба аскарӣ меравам, мепӯшам бар сари худ ман кулоҳи хушнамуд, макам тасма мебандам, ин хел мемонам қадам, яку дую сею чор, аскари таппа тайёр, кай ман калон мешавам, кай аскарӣ меравам. Зоҳирзода Муин, ман хонандаи синфи як. Ватан аз дилҳо мебарорад ғам, ватан одамро мекунад одам, бол бари кас ватан мебошад, бахтовари кас ватан мебошад. Гӯям маро чу зод модар, пистон ба дам гирифта омехт, шабҳо бари гаҳвораи ман бедор нишаст хуфта омехт, як ҳарфу ду ҳарф бар забонаш алфоз ниҳоду гуфта омехт, дастам бигирифт по ба по буд то шеъри роҳ рафта омехт. Пас ҳастӣ ман зи ҳастия то ҳастам ҳастам дорамаш дӯст. Ман Бобоҷонов Эҳсонҷон, хонандаи синфи як. Вақте калон мешавам, ба аскарӣ меравам, мепӯшам бар сари худ ман кулоҳи хушнамуд, маҳкам тасма мебандам, мемонам ин хел қадам, яку дую сею чор, аскарӣ таппа тайёр, кай ман калон мешавам, кай аскарӣ меравам. Тамошобинони азиз, тавре ки худ шоҳид гаштед, имрӯз хонандагон бисёр шеърҳои зебоеро қироат намуданд. Ногуфта намонад, ки сарпараст буданд директори муассиса Исломов Ҷамшед, омӯзгорон Аҳад ва Шоҳида, Эгам ва Макнуна ва Халилова Мутриба. Бо шумо будам ровии барнома Рӯдаки Норов. То барномаҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед. Хайр.